ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар видеонавори имрӯза бародаро буққоҳои калон аз Хуросон уялиянд. буққоҳои калону майда. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои пешравии канали мо бародарои азиз як дона лайка биҷақед ва дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, чунки иншоалло беҳтарин наворҳоро аз ин канал шумо ёфта метавонед. раҳмати калон барои ҳамаи дастгириётон. худо нигаҳбонтон бошад. дар шумо чизе маъқулай дар комментария бинависед бародаро. иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри шумо пешкаш кунем. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. худо нигаҳбонтон бародарои азиз. ина бародаро ба қай бур нархша 10,000 сомонӣ мегӯяд. нархша 10,000 сомонӣ мегӯяд. ин бозор ягон нарх карака 10,000 мегӯяд. 10,000 кайсан дулагиш нест. о ака 10,000 сомониш мегӯяд. дар 10,000 надодаист ҳасташ. бародаро ба қай калон. ина бародаро ба қай зар. қай калони зар. чанд гуфти нархша ака? 12. нархша 12,000 сомонӣ мегӯяд. бозор ягон нархш ка бошад? 10,300. 10,300 шкан додагиш нест. 12,000 сомониш мегӯяд. 10,300 надодагиша. қай калон. бародаро иша 13,000 мега. не 13,000 сомониш мега. бозорда 11,500 кан додагиш нест. нархша 13,000 сомонӣ. ба бозор 13 та ака. 13,000 мега. бозорда 11,500 кан наметияш. қай гизала. бародаро бақа нархша 8,500 сомонӣ мешавад. 78 нархша кан додагиш нест. 8,500 мегӯяд. бозорда 7,800 шкан бародаро. 8,500 сомонӣ нархш. бозорда 7,800 шкан. наҳоз гуфтаист аст наметияш. 7,800 наметияш. бародаро бақа 7,500 гуфти. нархша 7,500 сомонӣ мегӯяд. 7,500 бо савдора мешавад. ин бозор ягон нархш карака? бозор 7,000 ака. бозорда 7,000 шкан додагиш нест. 7,500 нархш. қай калони созай 7,500 сомониш мега. бозорда 7,000 шкан. дақиқа розӣ нест. на бародаро ба қай ёшак 58 мега. дар 57 надодаист ҳасташ. 5,900 мега. дар 5,700 инҷо гуфтаист анаш харидоро надодаист ҳасташ бародаро. камера 5,700 чикайса надодаист иша. 5,700 бародаро надодаист ҳасташ. ба қай фарбия кисода. на бародаро бақа нархша 10,000 сомонӣ мега. бозор ягон нарх кард 8800 шкам додагиш нест дақиқа. нархш 10000 сомония то 8800 канш бародаро.
бақай калон мисозай 10,000 сомон нархш 8,800 шкан бозор 8,800 шкан дагиша бародаро бақай зар чанд гуфти яка нархша 7,000 мега бозорда 6,200 шкан бародаро дудагиш нест нархша 7,000 сомон با قیزر نرخش 7,000 سومونی برادرو تا 6,200 کانش نداره بیشتر بگذر بنده کانش اینا برادرو بخی علبالا چند تی نقشه нархи 6700 ай бозор ягон нархи 6200 бозор каргишай дудагиш нестам 6700 нархаш نه برادرها بخای کلان 11,500 میگه بازار ده 9,000 کند دگیش نیست نقشه 11,500 سومونی میگه بازار 9,000 کند برادرها دقیقا ندگیشه то 9,000 канаш нархш 11,000 канаш надудагиша бародар ина бародаро ба қачаако ира нархшашон гуфтӣ 5,600 мега иша о савдо меша иша 5,600 бозор ягон нархш карака 5,000 канаш дудагиш нест бародаро 5,600 мега иша чи яка 6,500 бозор чишка бозор 6,000 кайсанаш надлагиша бародаро